баъд ман аз хафояш омадаму то мӯйсафедиаш ӯро тарсондам. Ду қаҳва аз шумост? Бале, аз мост инҷомон. шумо аз куҷоед оғо? Ҳиндустон, Покистон, Бангладеш? Аз ҳамон авлоду каме дуртар. боз ба қаҳваам намак наандохта бошед оғо? Не, вазияи ту таълимӣ аст ё корӣ? Фақат нагӯ ки муҳоҷири қонунӣ нестӣ. Ту чӣ хел дар ин ҷо кор ёфтӣ? Ту ку бояд дар вокзал зиндагӣ кунӣ. ҳоло ба по рост шудаӣ, ҳа? бас ки ту ҳинду бошӣ, барояд як суруд мехонам. гӯш кун сурудро. чизи дигаре мефармоед? ду то шакар мефармоем. хай. чӣ шуд ба ту? ин чӣ рафтор буд? чӣ хел? чаро ин хел кардӣ? ором бош, каме шӯхӣ карда хандидем. ранҷонидан ин шӯхӣ нест? ранҷонидан? биё моне, ҳозир исбот мекунам ки ӯ наранҷидааст. пешхизмат, ин ҷо биё бародар. ту чӣ, ранҷидӣ? Не, ҳамаш хуб аст. гуфтам ки ором бош, ӯ наранҷидааст. бародар, ту ранҷидӣ? ростӣ як каме озурда шудам. гуфтам ку ӯро ранҷондӣ, каме шӯхӣ кардам. аз як тараф шӯхӣ кардан, аз тарафи дигар дили касиро озурда хотир кардан. лозим набуд ин хел кардан. аллоҳ дар қуръон мегӯяд: якдигарро наранҷонед ва якдигарро бо лақабҳои масхараомез ном нагиред. вале ту ҳамин хел кардӣ. набояд мекардам. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам дар тамоми ҳаёташ масхара ва таҳқир накардааст ҳеҷ касро. рафта узр мепурсам. беҳад хуб мешуд. масхара кардан ҳеҷ ҷои шӯхӣ надорад. ва дар миёни худ айбҷӯӣ макунед ва бо лақабҳои бад якдигарро нахонед. сураи 49 ояти 11.